ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Имрӯз мо қарор дорем дар Гипразем дӯстони гиромӣ. Унаунҷо военни гарадо мебошад. Инҷо канечкаи автобусҳои 18, маршруткаи 19, 14 ва ғайра ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин бино ҷойгир аст. Марҳамат, бинои худи биноро дӯстони гиромӣ 11 ошёнага мебошад, навастройка. Хонаи имрӯзамон дар 10 ошёнаи ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Марҳамат, навора сар мекунем, бо мо бошен, бениҳоят навори шавқовар мешавад. Марҳамат дӯстони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои навастройка. Марҳамат дӯстони гиромӣ, инҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳуҷраи хоб, меҳмонхона ва инҷо бошад ошхона. Марҳамат, якум аз ошхона яъне кухнӣ сар мекунем. дӯстони азиз, кухнӣ яъне ошхона мебошад ва хотир расо мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне бо қолинош, пардаҳош, кондитсионер, телевизор, духовка, плита, кухонӣ гарнитур, 2 шифонери деволӣ ки дар 2 хона мебошанд, 2 термикс ва ғайра. Ҳамаи ҳамин чизҳо меистанд, бо ҳамаи ҳамин чизҳо хона фурӯхта мешавад, яъне ки медароину зиндагӣ мекунед, чиба ки хона ремонти нав дорад, нав 6 моҳ шуд, соҳибуш зиндагӣ дорад. Инҷо бошад дӯстони азиз, меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона бениҳоят хуб мебошад. Нав 6 моҳ шуд, соҳибуш зиндагӣ доранд ва аз сабабе ки срочно пул лозим шуд, фурӯхтестанд хонаро. ин буд якум ҳуҷра дӯстони азиз, мегузарем ба дуюм ҳуҷра. Марҳамат дӯстони азиз, дуюм ҳуҷра. Хона свет ва об хати ягон проблема надорад, ҳама вақта мебошанд. Документош 100%, лифтам 100% кор мекунад, ҳама вақта кор мекунад. Чип қатия, даромади домам чип қатия дӯстони гиромӣ, яъне ки ягон одами бегуна даромада наметавонад. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 11 ошёна иборат аст. хона евро ремонт дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне ки медроеву зиндагӣ мекунӣ, ремонташ ва мебелу техникаш ҳамаш нав мебошанд. нархи хона 330 000 сомонӣ ё ки 29 300 $, ё ин ки 2 62 000 рубл. арзон ҳам мешавад дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, рақамҳои 38 31 092 имо WhatsApp доранд. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед ва соҳибуш эҳтиромона хоҳиш мекунад ки беҳуда занг назанед. фақат харидори конкретни занг занад, чиба ки соҳибуша срочно сум дар корай, кредит ва иваз намешавад, фақат сум қати дӯстони азиз. дар назди хона мактаб, магазино, ҳама чӣ дар наздикии хона мебошад, тамоми маршрутам ҳаст, то любой ҷоро шумо рафта метавонед. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз, то боздид, барори кор шуда. худо нигаҳботон боша.